Lada 2107 соли бориш 2005 объёми моториш 03 простой моториш карбюратор داخل چند همون نیستم بگه محکم کردیم داخل چند тоқа бензин ака сузишуриш тоқа бензин салонаш я номерои даркорӣ мезанем ака 917 20 15 16 шрамати калом ака мерседес сечка соли боришиш 1998 сузишуриш газ ва бензин салони дуруш объёми моториш чанда ака объёми моториш 1.8 пробегаш коробкаш механик документош то ака документош то октябр ай тренировка шам ягон номерои даркорӣ медодем ака номеро 919 23 96 29 нархи 45000 сомон 45 шам бо савдо мешавад мерседес компрессор соли боришиш 2000 моториш д документош ба фикрам 7 моҳи дига ҳозир як бор дига мепурсем
ای مال خوشین Elektropaket. Salon maşin. Bir probekşa çıkıp ne? Коробкаш автоматик. Документу чанд хафтен ака? 7 моҳ документ дорад. Нақша чанд хафтен? бо савдо меша 38000 бо савдо меша. Я номерои дакора медонин ака? 95 13 13 00 02 95 13 13 02. Opel Astra J Caravan соли бариш 1998. Моторш чанд объемш? Моторш 1.6 пластовый. Газ надорам? Сузишвориш тоқа бензин. Инай трнуш салон машин нағзай. Иба ҳуҷҷатош чанд хай? ҳуҷҷатош ҳамин моҳ тамом мешида. Инай салони друш, коробкаш механик. ира нақша чанд кардем? бо савдо мешава? нақш 32000 сом бо савдо мешава. номерои телефони дакора медодем? номерои телефон 93 720 0102. Opel Sedan соли бароришиш 98 даха? соли бароришиш 1997. моториш чанд аст ака? 1.6. моториш 1.6. Инай салони дурнуш. газ бензин аст. сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин. Инай пробегаш. бо телевизорам доштай. коробкаш механик. чиста тоза кардам умоди. ака документош чанд хайравле? документош айпага 12 моҳ. нақш чанд айда? 36000. нақш 36000 сом. бо савдо мешава ака? бо савдо мешава. я номерои дакори медодем ака? 93 420 91 91. Opel Astra J солиш 90. солиш 90. сӯзишвориш газ бензин. газиш нав задагиай. ҳуҷҷатош то моҳи декабра
вақт доштай. Салони хафош. Коробкаш механик. Мошин тозак. Беҳтарин састаянида. Моторш чанда? Моторш 1.6. Нақш 35,000 сом. Я номерои дар кора медодем яка. Номеро 917 71 43 73. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. Дар канали Ҳамватан ТЖ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Дароен обуна шавен ва дар канали Мошин ТЖ бошад. Мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. Дар канали Паём ТВ Мошин бозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.